ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали ютуби Саудо ТВ, мардуми дурай ватан. Ана имрӯз 6 майи соли 2025 сол навори опелҳо, Opel Astra H, Opel Astra F, Opel Astra G, Opel Zafira, Opel Vectra B. хоб баъдан як дона 2107 мошини советский қабул кардем. тамошо кунен, бовар кунен, беҳад навори зур гарини меҳнат кардем, мақсад монтажи зур кардем. тамошо кунен, бовар дорем ягон мошини арзонша мехарем бача азиз. баъдан барои реклама ҳатман муроҷиат мекунем. замин, мошин, хона, квартира чизе боша рӯй кунен. наворҳои баъдина дар ютубу, тиктоки, инстаграм рекламаш мекунем. лайкҳоро ҳама каса мемонем. Саудо ТВ-ро дастгирӣ мекунем. Саудо ТВ навора сар мекунад. адресора боди хӯр гӯш кунем бача азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оид ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада рӯй кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. марамат Opel Astra F кузуфи седан мягк мегарданд. солуш 92 бача азиз. балонок где-то 75-80%. ҳамин 92 боша, аяхел 97 мақсад состояниш чёткай бордар азиз. ҳолати хуби техникӣ нахаду. мошини ноҳияи Вахш седан, кузуфи седан. хоб кароши дӯстони азиз, 5 моҳа ҳуҷҷат, як умра утилизатсия, бензини холиай, бензини холӣ, мошинча тоза, қисмати дарун ин аст денё. 5 моҳа ҳуҷҷат, утилизатсия. хоб ҳолати беҳтарин нахаду айни ҳол гаштастай. срочна фурӯшӣ. аз уми канали мо гап мезанем, худо ход арзонтон мекунад. канали Саудо ТВ мегам фақат бародар азиз. нарша 26000 сум мегам. камтар танга даромадаш аст. 26000 сомонӣ седан. ина марамат любителои седан. ҳамин занг мезанем ки канали Саудо ТВ гирифтем, тамом ака худаш шу суҳбат мекунам бача азиз. بیست و شش هزار سومانی. رقمش هم میگذارم خدمت بو خریدار باشین. اگر زنگ زدم از یک لایک و رامونین. دوستان میگذاریم با دومین ماشینی فروشی که رویمون کردن و از 2107 روی کردن که در شهر وحدت. سال برایش 2001 سال ماشینچه توزه که بچه عزیز. یکنین در شهر وحدت گشته گردست یکم. газ ва бензинай коробкаш 5 тагah бача кун. нигоҳ кунед чӣ хел тоза. хоб мотори 03 инжектор. ватсап шонда мемонем. номерошон ахираш 0072. саволои иловагӣ занг мезанем. ҳуҷҷатош тамом шудагӣ номамда ҳастай. аз номам мебурорум. расходи ҳуҷҷатоша мақсад муомила мекунем. харидор ҳамроҳи фурӯшанда савдо мешавад. нархиш 30000 сомонӣ. хоб хулас боз маълумоти пураша газ бензинай занг занен 30000 сомонӣ. ина марамад 21 2001 сол. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra H ҳастае ки соли бароиш 2006 сол. қадди қомати зур, мордаи фасон 2006
Астрааш Хечибек. Шаҳри Душанбе. Газ плюс бензин. Объёми 1.8 коробкаш механика. маълумоти пурра дар WhatsApp занг мезанед. технически состояниш беҳтарин. ҳуҷҷатҳо солона плюс утилизатсия дора. кондитсионериш ях, фаро, линза, автопилот дора. хуб системаи музика соз зури бад мехона. 4 та оина электробаковой регулировка хулас дора. нархша 56000 сомонӣ мегаҳад. дар 56000 2006 сола срочно успед кинен бихаренаш бачаҳо. лайкора ганда монен. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra-G ҳастае ки солаш 2001 сол. Astra-G-харо гарени бисёрай ба ҳам хотир наворуш мекунам. медонам тамошо мекунанд, талаботиш бисёрай, лӯбидилош бисёрай. хуб арзонакоша мондем ки мақсад ранги ма камбағало соҳиби мошин шава. солаш 2001 номеро транзит, ҳолати беҳтари нахадо. шаҳри Душанбе. объёми 1.6 механика. мошинча дар ҳолати заводскоӣ мега қарор дорад. ҳолати заводай ку наомия пачкай ҳамохели ҳолат дай мега. хуб солона документ плюс утилизатсия як умра. мотор инжектор. мошин ягон кор надора. абача 63000 мегаи инжекторира метавонӣ бихар шеринар. кузуфи сидан. Astra-G 2001 марамад. хечибек буда бахшиш. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra-F ҳастае ки дар кузуфи хечибек. солаш 1997. шаҳри Душанбе. нарх 28000 сомонӣ. бензини холӣ. объём 1.6 коробкаш механика. хуб ҳолати хуби техникӣ нахаду. хуб бензини холӣ мега. моториш ходовоиш 100%. ҳуҷҷати солона плюс утилизатсия дора. савдо дар пеши мошин. мошин дар шаҳри Душанбе. 97 сол. 28000 сомонӣ бачаҳо азиз. ана дӯстон қисмати аслии кор да бием. агар ҳамин наворое ки савдо тв мемона 2 рӯз хона 1 рӯз мошинай ҳаракат кинен дар рафти тамошои навор. ҳеҷ набоша ба 1 дона лайк мора чикор кунен, дастгирӣ кардана фуромӯш накунен. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B ҳастае ки дути бечка мегана. солаш 1996. кузуфи сидан. шаҳри Хуҷанд. нархи соз 96 нархша соз кардам бачаҳои азиз. газу бензин 1.6 механика. ҳолати беҳтарин мега. хуб кузуфиш мақсад технически нағзай. ҳуҷҷат техпаспорт утилизатсия дора. хуб салоншам мақсад соз тозаҳакай. 32500 сомон нархаш боз савдо мешавад. вақте ки дӯстон мода мошин роӣ мекунем, не толка мошин чизе боша ҳаракат карда видеонавор карда роӣ кунем, чем суратҳои холӣ видео бо хуба ёхӣ. медонам рӯз то рӯз талаботи хонаҳо мошино дар интернет бисёрай. мардум фақат интернет медора ёхӣ. мегзарем ба ҳафтумин зефираи фурӯшӣ. абача қаду қомат аби. Opel Zafira ҳастае ки солаш 2006 сол. хоби мошинча мошинчаи зур, мошинчаи бобаракатай. мақсад ҳам барои такси хубай, ҳам барои мисол як раҳи дур мерем ку кашиши моторшам сӯзай. дизелай бо темболи хулас хушрӯ меравада. ҳамаш кнопкаюра би 55000 да ҳамиқа мехарем. хафошда бор мезанӣ, одамора бор мекунӣ, 6 нафар 7 нафар такси мезанӣ. техас мотор утилизатсия дора, савдо мешава. илтимос фақат одамое ки конкретни 55000 сум дорен зангам бизанен. 2006 солай Zafira мега. баъд мордашам хушроакай. ин мошино ходовоянда хулас.
мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. одамое ки астраҷӣ хоҳиш карден маҳрамад астраҷӣ арзонак. опел астраҷӣ ҳастае ки солаш 1999 шаҳри душанбе 49500 сум сиданиш. газу бензин 1.6 коробкаш механика. адресҳои иловагира гӯш мекунем. кузов задагӣ пусидагӣ варид надорад. 4 баллонаш навай. мотор коробкаш 100% утилизатсия налог дорад. хулас мошин ягон кор надорад. боқӣ состояниш дар сурат дидастен. чизе ки дар сурат аст аз пеш ҳамин намудай. хулас дӯстон анаи нархш бошад 49500 сомонияй. кадометон хоҳиши харидорӣ дорен ина марамад рақамошам мегзорем, занг бизанен. вазифаи Сауду ТВ қабул карда реклама кардан, вазифаи шумо тамошо карда харидорӣ кардан. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. сидани сафед ҳастае ки дар кузови сидан Opel Astra F. солаш 97 сол шаҳри Душанбе. газу бензин, объем мотор 1.6 коробка передачи механика. меган ки мошинча ҳолати хуби нахадуи техникӣ дар қарор дорад. баллонош навай, мотор вагон. ҳуҷҷатш бошад 12 моҳ плюс утилизатсия. хоб баъдан хадавоишам нағзай дӯстон. чӣ хеле ки мода адрес додан, ҳамон адресҳоро шумода мехонем. хоб одамое ки мошино тавроӣ мекунен ҳамо чӣ бугумак адресоша ҳамо техпаспорт дора надора, ягон камбуд дора надора. бовар кунем баъзешон мошин роӣ мекуна, яна ҳамуди таърифш мекуна, мегӯи худам бихармаш. ҳамин ҳаракат кунем дӯстон. чизе ҳаст ҳаморо бигӯен. бисёри нафаро мега ки таъриф мекунем, мерем мебинем намеарза ба таъриф. даҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузови чӣ боша тамошо кунен. сидан. солаш 93 шаҳри Кулоб. газу бензин, объемаш 1.6 коробкаш механика. утилизатсия дорад. 4 та баллонаш мега навай. ҳуҷҷатошам солонаш буд шидагиай. мотораш инжектор будаст бача. 1.6 инжектор задан. хоб занг занен бародаро мега срочно фурӯхта мешавад бо нархи 16500 сомонӣ. сидани 93 16500 сум марамад маъқул боша бигиринша. лайкҳоро монен дӯстон, дар канали Сауду ТВ подписатсия кунен. навори пагоҳина худо хоҳад навори хонаҳо мешавад. ба фикрам хонаҳои Душанбе мешавад. тамошо кунед бачаи азиз. ва дӯстон мегзарем ба 11-ҳамин мошини фурӯшӣ. Opel Astra H ҳастае ки солаш 2006 солае. шаҳри Хуҷанд. нарх 59000 сомонӣ. дизелни. мотораш 1.9 коробкаш механика. дар WhatsApp маълумоти пурраша мепурсен мегирен. мошинча беҳтаринай мега. мордои фасоншай состояни зуршай. техосмотр дора, утилизатсия дора. ягон кораш нестай, срочна фурӯшӣ ҳастай. 2006 шаҳри Хуҷанда қарор дорад дӯстон. марамад 59000 сомониш кадан касе мехара ошиш шава. успетка бигириш ки яки нафурӯша бе мошин монӣ бачаёча. хоб баъдан дӯстони азиз чӣ наворӯи мемонем ҳамаш ба хотири шумо ҳай. рӯзое мешавад дар комментария менависанд ки бародар хонаҳои мошинои қиммат мемонӣ, чизе ки роӣ мекунанд бояд ҳамон хел навориш кунем. мегзарем ба 12-ҳамин мошини фурӯшӣ. Анабоз Astra H ҳастае ки солаш 2004 сол дар шаҳри Душанбе. мошинчаи майдаакай нигоҳ кунен, самбақамонанд. 50000 сомонӣ марамад дӯстон азиз. хуб мошини Тоҷикистон нест ва фикрам номерошам номерои Русия. шаҳри Душанбе 50000 тоҷик меган. бензини холӣ, объем 1.8 коробкаш автоматикай. хуб бо диққат мега тамошо кунен. баъд рақамҳоро мегзорем, кадометон мехарен, занг занен. 1.8 Экотек 16 клапана мешавам, хеле ба фикрам 2004 50000
дӯстон азиз, навори мо ирӯзаш ба охир расид. Чизе буд, чизе роӣ кардан, хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. далши наворомона боз тамошо кунен. лайкҳоро пабратски монен, дар канал подписатсия кунен. Зинда бошен майли дӯстон, то навораи баъдина.